ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайурзода. пас аз соҳиби истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати мамлакат барои пешрафти тамоми соҳаҳо ва фароҳам овардани имконияти зиндагии орому осуда барои сокинон тадбирҳои муассирро роҳандозӣ намуд. Дар заминаи сиёсати муваффақонаву бо барори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 қабул гардид, ки татбиқи он самараи некро ба бор оварда дар ин самт дастовардҳо идома доранд. Самандар Искандарзода мавзӯъро шарҳ медиҳад. бо қабул ва амалӣ сохтани стратегияву барномаҳои мушаххас дар самти ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегӣ, пешрафту тараққиёт, бунёдкориву созандагӣ, ташаббусҳои башардӯстона ва бо ин васила ҷиҳати таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ба аҳолии мамлакат қадамҳои устувор гузошта мешавад ва ин тадбири нек дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром идома дорад. имрӯз Тоҷикистон аз нигоҳи созмонҳо ташкилотҳои байналхалқӣ ба даҳгонаи кишварҳои ислоҳатгар дохил мешавад. дар баробари ин ташаббусҳое ки пешрои миллат дар сатҳи ҷаҳонӣ мекунанд ва он якдилона аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ меёбад, ҳамаи аз он шаҳодат медиҳад ки воқеан сиёсате ки имрӯз давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дорад, на танҳо бар нафъи миллати тоҷик, балки ба нафъи ҷомеаи ҷаҳон низ эътироф карда мешавад. стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ӯҳдадориҳои байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рӯзномаи асри 21 ва ҳадафҳои рушди устуворро ки дар ҷаласаи 70-думи Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид моҳи сентябри соли 2015 тасдиқ шудаанд ба инобат мегирад. Тоҷикистон дар соли 2030 мамлакати дорои рушди бемайлон ва рақобатпазир ки аҳолии он аз сатҳу сифати арзандаи зиндагӣ баҳра мебарад, бо имкониятҳои баробар барои татбиқи нерӯи инсонӣ дар асоси баробарӣ, адолат ва эҳтиромгузорӣ ба шаъну шарафи инсон. бояд гуфт ки ҳадафҳои рушди устувор диққати асосиро ба консепсияи рушди устувори инсон равона месозад. бинобар ин аз байн бурдани камбизоатӣ, ҳифз ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ бо мақсади рушди иқтисодию иҷтимоӣ, вазифаҳои асосӣ ва шартҳои ҳаётан муҳими рушди устувори инсон маҳсуб меёбанд. муайян кардани сарчашмаҳои асосии таъмини молиявии татбиқи стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ин пеш аз ҳама ба он хотир аст ки мо тавонем аз ҳисоби сарчашмаҳои дохилӣ стратегияи миллии худро татбиқ намоем ва коҳиш додани ҳиссаи шарикони рушд ва сармояи хориҷӣ дар татбиқи стратегияи берун аз он шаҳодат медиҳад ки минбаъд яъне Тоҷикистон мехоҳад ба низоме гузарад ки масалан ҳам гардишҳои дохилие ки дар иқтисодие ки дар дохили иқтисоди миллии мо сурат мегирад бояд пеш аз ҳама аз ҳисоби сарчашмаҳои дохилӣ таъмин карда шавад, на ин ки бо ҷалби сармояи хориҷа ва ё ин ки ҳаҷми маблағҳое ки барои татбиқи стратегияи мазкур муайян шудаанд бо назардошти ҳиссаи шарикони рушд имконият медиҳад ки иқтисоди Тоҷикистон дар давраи то соли 2030 ба иқтисодоти пешрафта табдил ёбад ва модели рушди иқтисодӣ аз модели аграрии индустриалӣ ба индустриалии аграрӣ гузаронида шуда аз рӯи сценарии рушди инноватсионӣ бояд Тоҷикистон то давраи соли 2030 ба иқтисодиёти инноватсионӣ гузарад. бояд гуфт ки ин дуюмин стратегияи дарозмуддати рушди Тоҷикистон буда ҷанбаҳои муҳими тамоми соҳаҳо аз ҷумла рушди нерӯи инсонӣ, рақобатпазирии бахши иқтисод бо сатҳу сифати баланд, саҳми саноат дар рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, аз кишвари аграрӣ ба индустриалии аграрӣ табдил додани Тоҷикистон, қариб 3 баробар, яъне аз 17 то 45 миллиард киловатт-соат боло бурдани иқтидори энергетикии ҷумҳурӣ, маълумотнок кардани аҳолӣ, боло бурдани сатҳи дарозумрӣ, кам кардани шумораи фавти модару кӯдак, таъсиси ҷойҳои корӣ ва бо шуғл фаро гирифтани мардум, аз бунбасти коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои хушсифат, инчунин вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул, устувор нигоҳ доштани нишондиҳандаҳои рушди микро ва макро иқтисодии кишварро дар бар мегирад. Тоҷикистон дар соли 2030 дар чаҳорчӯби стратегия дар назар аст ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ сари ҳар сокини мамлакат 2 маротиба зиёд шавад, истеҳсоли саноатӣ 4,5 баробар афзоиш ёбад. Тоҷикистон аз мамлакати аграрӣ ба саноати аграрӣ табдил ёбад. барои амалӣ гардидани ин ҳадафҳои олӣ дар Тоҷикистон тамоми имкониятҳо мавҷуданд.
стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки дар асоси принсипҳои мазкур бо ташаббуси бевоситаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат таҳия шудааст, роҳу равиши пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлолро то соли 2030 муайян хоҳад кард ва тибқи он тоҷикистон аз кишвари рӯ ба рушд ба кишвари дар ҳоли рушд табдил хоҳад ёфт. Самандар Искандарзода, Зафари Қаюм, Ахбор. идомаи ахбор. Хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳар як ҷавонмард шарафи бузург ва мояи ифтихор аст. ин аст ки аз рӯзҳои аввали даъвати тирамоҳии наваскарон дар ноҳияи шаҳри Тус гурӯҳи ҷавонон бо ихтиёри худ ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда омодагии худро барои ҳимояи марзу буми ватан баён доштанд. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид. дар рӯзи аввали даъвати наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон 65 нафар ҷавонони синни даъватӣ ба таври ихтиёрӣ назди комиссарияти ҳарбии ноҳияи шаҳри Туз ҳозир шуда омодагии худро барои иҷрои қарзи фарзандӣ яъне адои хизмати модар ватан баён доштанд. ба муносибати гусели наваскарон ба хизмати ҳарбӣ дар саҳни комиссарият бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва волидайни даъватшудагон ҷамъовади тантанавӣ доир гардид. иброз карда шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон боиси ифтихори ҳар як ҷавонмард мебошад ва имрӯз дар қисмҳои низомӣ барои обу тоб ёфтани сарбозон ҳамчун муҳофизони воқеии марзу буми ватан шароитҳои зарури муҳайё гардидааст. қобили зикр аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳазорҳо ҷавонони аз ҷиҳати ҷисмонӣ обу тоб ёфта зираку чолок ва дорои тарбияи баланди ватандӯстиву ифтихори миллӣ дошта сарбаландона адои хизмат менамоянд ки бо нерӯи худ дар таҳкими сулҳу суботи кишварамон ҳиссаи арзанда доранд. падару модарон ва дӯстону наздикони даъватшудагон дар ин рӯз бо рӯҳияи болида наваскаронро барои адои сарбаландонаи хизмати модар ватан гусел намуданд. имрӯз фарзанди ман барои хизмати ватан модар рафта истодааст ва мехоҳам ки онҳо ватани худро ҳимоя намоянд, содиқона хизмат намоянд. ҳар як шаҳрванди ҷавонони шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон қарзи адояш ин хизмат ба ватан мебошад ва ҳимояи ватанро азиз мебошад барои ҳар як кас. хоҳони он ҳастам ки онҳо дар муддати 2 сол дар онҷо хизмат намоянду ва ба ватани худ содиқона хизмат намоянд. барои ҳавасмандгардонии ҷавонони синни даъватӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия курси ронандагӣ ташкил карда шуда дар он даҳҳо нафар аз наваскарон роигон таҳсил намуда соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ мегарданд. то имрӯз дар ноҳияи шаҳри Туз аз ҳисоби ихтиёрон 50% нақшаи даъвати тирамоҳӣ иҷро гардида ин маъракаи муҳиму ташаккилона ҷараён дорад. ба ин муносибат ҷиҳати болидароҳии ҷамъомадагони чорабинии рӯзи даъватшаванда дар ноҳияи шаҳри Туз аз ҷониби ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби консертӣ иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари меҳру садоқат ба ватан пешкаш карда шуд ки писанди ҳамагон гардид. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи шаҳри Туз, Ахбор. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои ҷавонони мамлакат қарзи шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз ҷавонони синни даъвати ҳарбӣ аз ноҳияи рӯдакӣ ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон гусел карда шуданд. гузориш аз ноҳияи рӯдакӣ. дар ноҳияи рӯдакӣ рӯзи даъватшаванда бо иштироки масъулини мақомоти маҳаллӣ, комиссарияти ҳарбии ноҳия ва волидайни навдаъватшудагон бо баргузории чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. масъулини мақомоти маҳаллӣ иброз доштанд ки давоми чанд соли охир маъракаи даъватшудагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шукӯҳи тозаро касб намуда шумораи ҷавонони ихтиёрӣ сол ба сол меафзояд. агар аз як тараф ҳисси баланди ватандӯстӣ ва анҷоми рисолати фарзандӣ назди ватан модар бошад, аз ҷониби дигар имконоту шароити муосири хизмат бешубҳа ба ин омил таъсиргузор аст. боиси хушнудист ки имрӯз дар ноҳияи рӯдакӣ ин маъракаи муҳими давлатӣ бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ гузашта истодааст. мо шоҳиди ҳол шудем ки имрӯз 120 нафар ҷавонписароне ки аз комиссияи тиббӣ солим гузаштанд бо ҳуҷҷатҳои ронандагӣ тақдим шуда ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар карда шуданд. волидайну иштирокчиён иброз доштанд ки қаблан бо баргузории чорабиниҳои густурда аз шароиту имконоти қисмҳои низомии ҳудуди ноҳияшинос шуданду имрӯз фарзандони худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо сари баланд ва ифтихор аз ватану ватандорӣ гусел менамоянд. ҷавонписаронро ба қисмҳои ҳарбӣ бурда бо шарту шароити қисмҳои ҳарбӣ бо хизмати сарбозон шинос кардем. аз ин ҳисоб бошад ки даъватшавандагон
намун ҷавонписарон шарту шароити қисми ҳарбиро диданд ки муҳайё ҳастанд аз ҳамин сабаб ҳамаи даъватшавандагон ба хоҳиши худашон дар асоси додани даъватномаи аввал ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуданд. танҳо дар рӯзи аввали даъват 120 нафар ҷавонони далеру ғайюри ин ноҳия ба ихтиёри худ ба сафи артиши мамлакат ҳозир шуданд ва хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро шараф медонанд. баъд аз хатми донишгоҳи олӣ тасмим гирифтам ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон дохил шуда хизмати ҳарбиро адо намоям. Хизмат ҳифзи марзу буми ватани худ аст ки ҳар як фарзанди фарзонаи миллат бояд хизмати ҳарбиро адо намояд. мо омода ҳастем ки хизматро бо сари баланд бо ифтихор адо намуда ба назди падару модари худ баргардем. волидайни навдаъватшудагон иброз доштанд ки имрӯз мо аз он ифтихор менамоем ки фарзандони даврони соҳибистиқлолӣ марзу буми кишварро ҳифзу ҳимоя менамоянд. барномаи фарҳангӣ омода намудаи ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия чорабинӣ имрӯзаро боз ҳам рангинтар гардонид. дар шаҳри ҳисор низ рӯзи даъватшаванда бо шукӯҳу шаҳомати хоса доир гардид. таъкид гардид ки 60 нафар ҷавонони шуҷои ватан бо ҳисси баланди масъулият баҳри ҳифзи марзу буми меҳан дар рӯзи аввали даъватшаванда бо хоҳиш ва амри дил ба комиссарияти ҳарбии шаҳр ҳозир шуданд. роҳбарияти шаҳри ҳисор иброз доштанд ки маҳз талошу дастгириҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон буд ки имрӯз артиши мамлакат пуштибон ва ҳимоятгари давлати соҳибистиқлоли мо мебошад ва имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ нафарони қарзи фарзандии худро адо менамоянд ки барои ҳифзи арзишҳои миллию давлатӣ агар лозим ояд ҷонро фидо менамоянд. бояд тазаккур дод ки солҳои охир шароити моддию техникӣ дар ҳамаи шохаҳои қувваҳои мусаллаҳ ба таври назаррас боло рафта ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои сарбозону афсарон ва дар маҷмӯъ тақвияти нерӯи мудофиавии артиши миллӣ ҳамаҷониба таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд. воқеан имрӯз метавон артиши миллиро пуштибони давлату миллат номид. барномаи рангини омоданамудаи аҳли фарҳанги шаҳр ки пурра васфи ватандӯстиву ватанпарастиро дар бар мегирифт пешкаши ҳозирин гардонида шуд. абдулҳамиди назир, маъруфи абдулло, ахбор. мавсими ҷамъоварии пахта дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти хатлон рӯз то рӯз вусъат меёбад. ҷамъбасти 15 рӯзаи ҷамъоварии пахта собит намуд ки кишоварзони баъзе ноҳияҳо то 60% дурнамои истеҳсоли пахтаро таъмин карданд. ноҳияҳои фаъоли пахтакор аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят бо тӯҳфаҳо ҳавасманд гардонида шуданд. гузориши ҳамкоронамон. мавсими пахтагундорӣ дар ноҳияҳои пахтакори вилояти хатлон рӯз то рӯз авҷ мегирад. дар ҳама ноҳияҳои пахтакор ҳосили хуби маҳсулот парвариш карда шудааст. дар наздик ба 3 даҳрӯза баъзе ноҳияҳои пешрав қариб то 60% дурнамои пешбинигардидаи истеҳсоли пахтаро иҷро карданд. тибқи нақшаи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ҳар як 15 рӯза меҳнату заҳмати кишоварзони вилоят натиҷагирӣ карда мешавад. тавре зимни ҷамъомад ишора гардид, хатлон аз калонтарин вилоятҳои пахтакори мамлакат буда ҳар сол наздик ба 300 000 тонна чунин маҳсулоти саноатӣ истеҳсол мекунад. мавсими пахтагундорӣ дар давоми 3 ҳафта бештар собит намуд ки воқеан ҳам кишоварзони вилоят бо баҳраҷӯӣ аз обу ҳавои мусоид муяссар шуданд ки ба ҷадвали муқарраргардидаи ҷамъоварии ҳосил маҳсулот истеҳсол кунанд. натиҷаи талошҳо маълум кард ки чинякчиёни шаҳри левакан дурнамои истеҳсоли пахтаро 111% иҷро карда мавқеи аввали ҷадвали мусобиқаро банд карданд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон барои чунин кори пурсамар ва натиҷаҳои дилхоҳ кишоварзони шаҳри леваканро бо маблағи 15 000 сомонӣ қадршиносӣ карданд. шаҳри бохтар низ бо ҷамъоварии ашёи хоми содиротӣ дар зинаи дуюми ҷадвали пахтасупории 15 рӯза қарор гирифтанд. меҳнату заҳмати онҳоро сипосгузорӣ карда 10 000 сомонӣ ҳадя доданд. ноҳияи данғара ҳам барои соҳиб шудан ба ҷои ифтихорӣ ҷадвали пахтасупории 15 рӯза талошҳо карданд. ҷидду ҷаҳди чинякчиёни ноҳияи данғара низ муҷиб гардид ки хоҷагиҳои ноҳия дар ин сабқат пешдастӣ карда ҷои сеюмро сазовор гарданд. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ба шаҳри бохтар 10 000 сомонӣ ва ба ноҳияи данғара 5 000 сомонӣ тақдим намуданд. соли равон майдони кишти картошка дар ноҳияи рашт ба 1312 гектар расонида шуд ки нисбат ба соли гузашта 112 гектар зиёд мебошад. айни ҳол ҷамъоварии картошка идома дошта хоҷагидорон майдони беш аз 720 гектарро ҷамъоварӣ намуданд. гузориши Дигули Маҳмуд.
заминҳои кишти ҷамоати деҳоти ҳиҷбораку аз калони ноҳияи рашт аз сатҳи бар дар баландии зиёда аз 2000 метр ҷойгир буда иқлиму шароити маҳал асосан барои картошкакорӣ мусоид мебошад. ин аст ки ҳамасола деҳқонон аз навъҳои тухми хусифати картошкаи ватанӣ истифода мебаранд то ҳосилнокӣ афзояд. имрӯзҳо рафти ҷамъоварии майдони қитъаҳои картошказори хоҷагиҳо шаҳодати меҳнати бобаракати деҳқонон буда ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар дар қиёс ба соли гузашта хеле ҳам зиёд мебошад. соли гузашта 20 сотих шумдагӣ будем ҳамин зиминда қариб 500 сентнер ҳосил гирифтем. имсол ҳам бошад хеле аз соли нисбати соли гузашта хубтар аст. мо бисёртар ҳамин картошкаи дуростпалака истифода мебарем. дар минтақаи мо беҳад ҳамин ҳосили хуб медиҳад. рушди соҳаи картошкакорӣ дар ноҳияҳои кӯҳистон яке аз роҳҳои таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти худӣ ба шумор рафта. бо ин мақсад хоҷагиҳои картошкакор бо тухмиҳои хушсифат таъмин карда мешаванд то бадин васила масоҳати картошка ва истеҳсоли нони дуюм зиёд карда шавад. сол як гектар хай кордагӣ ҳастем. хай ба солҳои гузашта имсол бо солҳои хуб захираам кардагим. оз дар бозорҳои нав мисол душанбе дар солгиро кардагим. агар соли гузашта майдони кишти картошкаи хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи рашт 1200 гектарро ташкил карда бошад, пас ин рақам дар соли ҷорӣ 112 гектар зиёд шудааст ки дар ин ҷода саҳми хоҷагиҳои деҳқонӣ назаррас мебошад. ҳамасола бо тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ дар минтақаҳои зикр гардида тухмиҳои хушсифат кошта мешаванд то деҳқонон марҳила ба марҳила майдони киштро зиёд карда ҳосили хушсифат истеҳсол намоянд. бо истифода аз боду ҳавои мусоид аллакай деҳқонон майдони беш аз 720 гектар картошказорро ҷамъоварӣ намуда ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар 224 сентнериро ташкил медиҳад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад. бо мо бошед.